ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. айни замон дар наздикии масҷиди нав қарор дорем. аз ин тараф Қараболо, аз инҷо бошад Калилин дар мобайн Калцевой ва аз ин тараф масҷиди нав. хонаи имрӯзаамон дӯстони азиз дар Навободи боло дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст. бисёри бад гап намезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем ва хонаи имрӯзаамон дар ман ҳамин гардиш. аз ин тараф мо омадем ва дӯстони гиромӣ худи ҳавлии фурӯшӣ аз ман ҳаминҷо то ман ҳаминҷо мебошад. дӯстони азиз, ҳавлии фурӯшии имрӯзаамон иборат аз 8 сотиқ замин ва 4 дар хона мебошад. бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. ҷойгир аст дар маҳаллаи Навободи боло, ноҳияи Синои шаҳри Душанбе. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар инҷо якум ҳуҷраи истиқоматӣ ва дар инҷо бошад боқимонда хонаҳо. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ меҳмонхона мебошад. дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед хонаҳо таъмир доранд. мегузарем ба дигар ҳуҷраҳо. дар ин ҷо чӣ хеле ки мебинед як коридори калон, анехтараш гӯем як холли калон аст, ҳамчун ҷои мештагӣ. ва дар ин ҷо дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, сеюм ҳуҷра, дар поён ошхона ва ҳоҷатхона ва ҳамом ва дар он ҷо чорум ҳуҷраи истиқоматӣ ва ҳамом. ин ҷо дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. чӣ хеле ки гуфтем дӯстони азиз, ҳавлӣ бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. чизере ки дар навор мебинед ҳамааш меистад. мехаред, медурёну зиндагӣ мекунед. ва ин бошад сеюм ҳуҷра, ҳуҷраи хоб яъне спални. ин чорум ҳуҷра ва ҳамом. охирон яъне чорум ҳуҷраи истиқоматӣ мебошад. дӯстони азиз, акнун мефуроем ба поён. ва дар ин ҷо бошад ошхона. дӯстони азиз, ҳоҷатхонаву ҳамом. ҳавлӣ бо барқ ва об таъмин мебошад. нархи ҳавлӣ бошад 1 миллиону 100 ҳазор сомонӣ, 100 ҳазор доллар, 8 миллиону 957 ҳазор рубли русӣ. боз савдо мешавад ва алишам мешавад бо 2 хонага. вариантатона пешниҳод кунед. дӯстони азиз, рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, ҳар ду рақам ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи ҳавлӣ барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз. замини хона бошад то ман ҳамин ҷоя. дӯстони азиз, 8 сотиқ замин ва 4 дар хона дар маҳаллаи Навободи болои шаҳри Душанбе. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки мо муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.